Assalomu alaykum podpeshkoni aziz, mana barои шумо имрӯз тасмим гифтемки 10 сар молчаи фурӯшӣ бирорем. 9 сараш буқача, 1 донаш оноҷинча мешавад, дӯстони азиз. Фақат аз шумо хоҳиш, видеоролике то охираша ментон ба нумерация тагашма нависта барои шумо штобе ки ашибка накунитон гуфта нумерация када ҳамаша якта якта наворо шурӯъ када парофтем, дӯстони азиз. Мана ин сарчой молчой бентон сарош чиқед дӯстон азиз, ҳамаш кулёлича хушрӯ молчо дӯстон азиз. Ҳоз якта якта барои шумо аддена аддена када сиёмка кардима, тамошо кунтон видеолика, лайкҳои зер кунтон. Агар ки аддена мехарам гӯйтон, агар аддениге савдо мешад дӯстон азиз, номер як мебирод, тамошо кунтон, лайка зер кунтон. Далши мерем мана дар бори якта якта маълумот медиҳем. Номер як парода швед, тоза швед гибри шудаги, дӯстон азиз, швед сементалки гибри шудаги монча према акулача бентон, дарозишам пуштош васе ҳама тарафа зур, дӯстон азиз. 6.5 моҳа гидета 6.5-7 моҳа шудаги буқача. Хурду хӯрок саломатиш конкретни ягон хел камбудиш нест молчава. Масалан нархаш бошад 7700 сомонӣ. Боз 3 сар буқачаи оригинал барои шумо. Номери дуяш мана номери ду инам амун 3.5 моҳа 4 моҳаме мехел. Хурду хӯрок саломатиш конкретни ягон хел камбудиш нест молчава. Инам нархаш 6200 сомон. Мана ин номер 3 дӯстон азиз. Инам хурду хӯрок саломатиш конкретни ягон хел камбудиш нест, дӯстон азиз. Рақамҳои телефон дӯстон азиз кофта нагардон, ами поёни экрананда мешад, ами ҷои описание ва номер телефон нависта мемонем мо. То ҳамин ҷая мана 6200 сомон. Инам хурду хӯрок саломатиш зур, ягон хел камбудиш нест буқачава. Мана видеоролика то охирша дидан гирдон, дӯстон азиз, и 5 сари дигар ҳозир буқача мебирод. Мана далчи мерем, мана 5 сари дигар буқача. Инам хурду хӯрок саломатиш конкретни мана буқача сиё конкретни буқача, нархаш 5200. Номери 6 мана биромад, инам ҳам швед тахлид буқача, мана дӯстон азиз, нархаш 5200 сомон. Чиқе ки дӯстон мол калон майда не, дӯстон азиз. Мана ин номер 7-аш. Инам хурду хӯрок саломатиш зур, дӯстон азиз, инам буқача мешад, нархаш 5200 сомонӣ. Бо ягон хел маълумот нагуфта бошам, соҳибаш мегӯ, дӯстон азиз. Ин мана ин чорни пиёзтурича, инам буқача мешад, нархаш 5200 сомонӣ. Бо муомилаш ҳай оптим беҳам савдо мешад, дӯстон азиз. Марамат харидорӣ кунтон. Ҳозир мана далши рафтан мегирем, номери 8 биромад, номери 9 биромад. Инам чотки буқача, хурду хӯрок саломатиш зур. Мана молои ширдор бошдан 100 титон молча далше бо калон шудан мегирем. Мана номери 10 оноҷинча 4200 сомон.